тандир кабоб барои мардими Люблино. Бачаҳои азиз, тандир кабобҳои калон бузпандои калон тайёр кардагиам барои мардими Люблино. Пеши вихиди 6 бародаро монам чӣ хеле аввали видео нишон додам, ҳамон ки ба ҳам хотир боз мо вкуса яъне маззаша мечашем ва шумо тамошо кунед. Пишноҳо бахшиш. Тандирхӯрӣ мерем, тандирхӯрӣ бачаҳо. Ина нигаҳ кунед. Ина шашум вихиди метрои Люблино, ина шашум вихида диде. Ина и такигардунде Сбербанк мешавад. Ина и Сбербанкаш. Ина и Сбербанкаш. Ина и калапҳое ки рафте бозори калони Люблино мешавад. Но мо оҷа намерем. Ина метро, ай метро бурмаде, ина ҳами чойхона. Ина дӯстон, чойхонаро бибинед. Вайнах. Яъне дар ҳамҷа чи аст? Тандир мекунем. Ба ҳазир мехӯрем. Ошхонаи калон ҳукарям бародарои азиз, медурам нишон метим ва тандирхӯриша айдегдун чӣ хел мегирем, ҳамаша ба шуморо ман нишон дода метим. Хуб медурем, бисмилла. Ин хел аккуратно ҳаст. ин хел чойхонаи хуб. Ба дили пор бачаҳои тоҷики химо кор кардин. Аллоҳ баракатшон диҳад. Тамоми санъат хати беҳад шароитош хуб аст дӯстон. Метунед ба дили пор занг бизанед. Мо ҳозир медурам чӣ намуд тандир тайёр мекунанд, ҳамаша ба шуморо нишон медиҳем. То охира видеоро тамошо кунед. Мо мекушоем тандир кабоби хидмонаки барои тоҷикҳо дар метрои Люблино ам дӯстон. Рафт бисмилла. бачаҳо азиз то охир тамошо кунед, кадми гишнаи тамошо доред, зарани бахшиш. Бисмилла мо мекушем. Мумкин аст бигирам? Нест? Шатам ки буд. Ина дӯстони азиз, ина тандир кабоб мегӯянд ки кило чанд оҷиҷон? Мегирӣ мезане ку ия бисмилла инҳа. Ия хулоса мехӯри ба маззаша мефаҳмед. Дигаҳ кунед дӯстони азиз, метрои Люблино чӣ хеле кун аввал нишон додам омадам. Занг занед Доставка Москва, под Москва ҳама ҷо ба шуморо бисмилла гуфта равон мекунанд. Ҳамин тандир кабоби хеле дар метрои Люблино набуд. Ва он худи бобоҷон омад бо корбориш соз ина шугар чикор шид. Бо барои шумо ман сёмка кардам, биёед бихӯред. Бо зарани такрор мекунам хадмат ки агар гишна будед, бахшиш тандир кабоб барои бачаҳо таҷриб. Кадмат ки агар меҳмон доред, ресторан шумо дар нишон метим чӣ хел ресторани бо ҳавои хуб, меҳмонотро ба тамоми санъат метунед бигиред биёед бародаро. ҳамчунин тандир кабобҳои хуб барои мардими тоҷик дӯстон, занг бизанед аз нӯи бобоҷон тамошо кунед, суҳбат кунед, бибинед ва ҳозир ман нишон метим дигар ҷо. бачаҳои азиз, чӣ хеле ки мо биридем тандир кабоби тоҷикӣ, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Барои мардими тоҷик ба ҳама миллат ҳам ҳаст, хаҷа миллатбоӣ нешавад. Бародаро занг бизанед, тандир кабоб ба аҳли байтона, ба рафиқотона вақтон метунед семени биёед бишинед ва шумо метунед ба хонатон заказ кунед. Шӯрбо, қуртоб, ҳамаи намуд хӯрокҳо ҳастанд. ин бародарои тоҷики мо бо ай соат чанд то чанда кор менед тағоҷон? Масаи соати 8 то 11 шаб. Ёши якдаяга. Ина аллоҳ баракате тағоҷон. Ина ҳай машааллоҳ. бачаҳо чӣ ту мефор оши бадвоима ба тамоми санъаташ. Баракат ёб якаҷон. Азиз чӣ хеле ки чойхонаи Вайнаха мо сёмка кардем. Яъне ки иҷа кулчаҳо. Иҷа мақсад полностью тандир гӯшт. ва ин тандир хелеш тоқа неста ин нархи гуфтагӣ. Қатиш бо оби шӯрбо дорад ва ям дар дарунаш ҳамун сум мегуфтагӣ медрояд. Хоҳаро бародарои тоҷик ҳамаш кор мекунанд. Алҳамдулиллоҳ ки чӣ қадар бачаҳо тандир, яъне ҳамаи коршу ба сатҳи олӣ одамшу мул. ман хулоса ҳозир дарни залшон сёмка мекунам. Чӣ гуфтанем? Спасибо сестра. бачаҳои азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон боша, баракатон бития. Раҳмат барои дастгириту видеоро панк кунед. Это наш сестра. Ассалому алайкум. Ишо раз хуб бачаҳои азиз, алҳамдулиллоҳ бачаҳо хеле кор карда шуданд. Сарбуланду хунобод бошед.